салом алайкум дӯстон, бародарон, ҳаводирони сомонаи инстаграм, хуш омадед ба сомонаи мо. Бародарҷоно, баҳри шумо тасмим гирифтем ду сар буқоам нархномаи буқои молбозори ёвона, молбозори ёвона баҳри шумо пешниҳод кунем. Мана бародарҷоно, нигоҳ кунед, ба қачара буқаи бениҳоят хубай, камбудӣ иншаалло надора. Мана моли хубай. Масъалаи нархномаш чанд сауда шуда? 25 фурӯхтана, 25000 сомон бародарҷоно. Мана ин бақара фурӯхтан. Мана нигоҳ кунед бародарҷоно, беҳад буқаи мошни фасонай бародарҷоно. Канала подписатсия кунед, дастгирӣ кунед бародарҷоно. Дастгирии шумо пешравии мо дар ин сомона бародарҷоно. Говои зоидагӣ, буғуз, қисир, чӣ буқа, моли майда, чизе хоҳед дар комментария нависед. лайк поделитсара фаромӯш накунед бародарҷоно. баҳри шумо ҳама намуди буқора, молора, говои зоидагиро пешниҳод мекунем. Ман айда тайдигаш бародарҷоно ишаса мана бародарҷоно нигоҳ кунед, 317 иш 22000 сомон. Ино савдош дагана ё савдош даган бародарҷоно. Мо просто хостем нархномаи ҳаминора баҳри шумо пешниҳод кунем. Мана бародарҷоно дар ҷаз говои зоидагӣ. Мана нигоҳ кунед, беҳад говои хубай, камбудӣ надоранд. Мана нигоҳ кунед, иншаалло биёед харидорӣ кунед. Мана дар молбозори ёвон иншаалло дастгирӣ кунед сомонора бениҳоят хуб молвар. Мана нигоҳ кунед, на бародар раиси бозор иншаалло занг бизанед, успед кунед. дар ҳамин молои ҳамин сомонаи ҳам бародар мемондагӣ занг бизанед, успед кунед, харидорӣ кунед. Мана воқеъ Сарбаланд, Хонаобод, дар паноҳи Аллоҳи меҳрибон, касбу кор дар баракат. бародарҷоно, наворора интизор шед. ҳар рӯз иншаалло ҳаракат ки бародарҷон, ҳаракат ки ҳар рӯз молои хуб баҳри шумо пешниҳод мекунад. воқеъ Сарбаланд, Хонаобод, дар паноҳи Аллоҳи меҳрибон, касбу кортонда баракат то наворои оянда. худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо.